ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш теҷ. дӯстони азиз, боз дар имрӯза навор якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем, ки пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дар махалли хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумотро дар WhatsApp имои экранбуда рӯй кунед. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имрӯза наворда хоҳаста хонаҳои фурӯшӣ аз шаҳри Бохтар, аз шаҳри Ҳисор, аз шаҳри Ваҳдат, аз ноҳияи Рудакӣ ва аз территорияи Фархор, боз аз дигар территориям ҳастае. ва инчунин ҳам квартираҳои фурӯшӣ як сета аз территорияи Душанбе, аз шаҳри Бохтар ва аз шаҳри Хуҷанд ҳастае. нархи хонаҳои имрӯза сар мешаванд аз 60,000 сомонӣ. хоб курси имрӯза бошад дӯстони азиз 1000 рубл баробар аст ба 160 сомони 50 дирҳам. мо бошад навора сар мекунем, маромад рафтем. Ассаламу алейкум, подписчики Рахш ТЖ. Ассаламу алейкум, достони азиз. Как вы видите, вот мы очередной умрахач паломничества отправляем свои клиенты. Ну, в общем, сейчас вы сами своими глазами увидите, откуда, что, к чему. Ну, много кто нам не доверяет, вот поэтому решили маленький видеоролик сделать для вас. Ну, в общем, сейчас вы сами все увидите, иншаллах. Оставайтесь с нами, если вы не подписаны на этот канал, подписывайтесь и не жалейте одный лайк, пожалуйста. Сейчас, короче, все вы сами увидите. نام من علی جان، ما ای دوشنبه تاجیکستان میشیم. اینم استانبول اومدیم، اینم آدم ما استشهاد کردن، آدمای باورناک هستن. بین بچه‌ها یگان به تشویش. نام شما ایگزو اومده؟ طاهر از شهر دوشنبه از حساب مرکز توریسم. کجا رفته است انشالله؟ حج عمره. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба Тоҷикистон бо равон кардан як компания грузоперевозка хуберо ба шумо тавсия метиҳем, ки компания Ака Ёқуб яка борои шуморо аз территорияи Москва, Московская ҷамъ мекунад ва ба территорияи Душанбе ҳамаи гӯшаш оварда мерасонанд. ва инчунин 25 та ноҳияи территорияи Хатлон, шаҳри Бохтар, Восей, Кулоб, Данғара, Обшин, Калхозобод, Уяли, Обшин 25 та ноҳияҳои Хатлон оварда мерасонанд. якуним компания аст, ки ба Хатлон ба ҳама ҷош бор дигар дигар компаниҳо территорияи Кулоб ва дигар территория намераванд. дӯстони азиз, дута шаҳр мебарам мақсад, ки территорияи Душанбе ҳамаи гӯшаш, Ваҳдат, Ёвон, Ҳисор, Обшин ҳамаи ноҳияҳош ва территорияи Хатлон ҳамаи гӯшаҳош оварда мерасонанд. бо мошини майдаам доранд, ки метавонанд ки бори мошини майда карди борои шуморо аз ҷои кортон ва аз ҷои хонатон рафтагир аз территорияи Москва ва Московская област бора қабул мекунанд. агар шумо аз номи канали мо гап занем, ба шумо скидка ва арзон мекунанд. се та рақам аст, ки ҳар се рақамошро кор мекунанд ва ҳар сешда имо, WhatsApp пайваст дорад. грузоперевозка Ака Ёқуб компания боварӣ аст, маромад ба шумо тавсия метиҳем. мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии имрӯза аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бохтар, дар Маданият 2 гуфтага аст, чораҳаи Заргар, пеши давои Наода. шаҳри Қурғонтепа, шаҳри Бохтар, пеши Шаҳлоб, Маданият 2, чораҳаи Заргар, давои Наода. 4 сотиқ замин маҳсулат дорад, ки 4 дар хона кардагӣ тайёр дӯстони азиз, ки якта калидор, як кухни дӯстони азиз, боз қатиш кухни гарнитур, термис, ремонтҳои замонавӣ ва подвал, веран дорад. хона хай ҳамашош бо шароитҳои замонави обшӯи тайёра, гирдванаш маҳкама, дастрош намоянгад фурӯхта мешавад бо нархи 335,000 сомонӣ аст, ки боз муомила мешавад. наздикӣ ба вокзал ва наздикӣ ба бозори фаровон хай ҷош ҷои хуб астае. шахсоне ки мехаранд бо аз 335 мегад бо ягон сом муомила мекунем. хоб ин ҳамин рақамҳои мегафони ҳисобӣ шуда, шахсоне ки мехаранд бо занг зад бештар маълумотро гирем, лайкҳоро гузоред, навора подписаш кунед. мегзарем ба дуюм квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар пойтахт, дар гиперазен, пеши масҷид, мактаб, лаби роҳда. духонага квартира аст, ки дар 4 ошӯина қарор дорад, 50 квадрати метре. бо обсвет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис ва ремонтҳои замонавӣ. гиперазен, пеши мактаб, масҷид ва лаби роҳда. квартира мега дастрош намега сум дар кора мефурӯшем бо нархи 290,000 сомонӣ, ки боз муомила дорад. шахсоне ки мехаранд мега омада аз пеш бинам савдо мешавад. дӯстони азиз, дом чанд этажа иша гуфтагирест, фақат духонага дар 4 мошина 50 квадрати метре. маромад рақамошро мегафона кор мекунад, занг зада бештар маълумотро гирем. агар шумо дар махалли квартираҳои фурӯшӣ, хонаҳои заминӣ, замини холӣ, мошин, ягон аппарат, ягон техника, ягон квартираҳои иҷора, хонаҳои иҷора, ягон маҳсулот
чизе ки барои фурӯхтан барои реклама бошад маромад пешкаш кунед. мо дар видеомо ҷо яне ки фурӯшта мегузорем. Лайкора фаромӯш накунед ва навора падлисаш кунед. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар тарафҳои 9 километр тарафҳои Рӯдакӣ ҳам дохил мешавад. болои 3 сотиқаҳо бародарон. хоб 4 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 дар хона кардагӣ бадон аст ки якташ беремонта мегӯяд, дигарош мегӯяд мақсад ки ремонт дорад. хоб даруни хонаҳо мегӯяд 4 ба 3 обшум ҳар хел аст бадон азиз. аз Рӯдакӣ мегӯяд 9 километр дур аст дӯстон азиз. хай тарафи 9 километр обшим ҷои созда буда шахсоне ки мехарем бо маълумотҳои пурраша мегирем. гирдванаш полни худ тайёр яъне маҳкам ва хонаҳои тайёр барои зиндагӣ дорад. дастрош намегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 200 000 сомонӣ ки бо савдо дорад. мақсад ки 200 нархш монда бо муомила дорад ва маълумотҳои бештара мегӯяд тариқи телефон худамон фаҳмонда метиҳем. ин ҳамин рақамҳои мегафони соҳибшона шахсоне ки мехарем бо занг зада бештар маълумотша гирем. мегзарем ба чорум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар маркази шаҳр. духонага квартира аст ки дар 7 ошӯна қарор дорад. 45 квадрати метр бо свет таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис ва ремонтҳои замонавӣ, маҳсулотҳои сохтмонӣ ва чизҳое ки дар ҳамин хона истифода бурдагӣ аст мега ай Москва овардем. хоб дӯстон азиз, хобдоми хуба мегӯяд мақсад ки бо лифтам дора, лифтшам кор мекунад. хона мегӯяд ҳамаш 100% сохтмониш мақсад ки маҳсулотош мегӯяд бисёрша ай Москва мегӯяд худмон овардем соҳибуш. дастрош намегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 269 000 сомонӣ ки бо муомила дорад. шахсоне ки мехаред ин рақамош аст мегафон кор мекунад маромад занг занед. дӯстони азиз, аз куҷое ки ба шумо хона, замин, квартира ягон чиз ки лозим бошад дар таги видео мо хушрук карда нависен. мо агар гуфтагии шуморо ёфтем якум шуда шумода пешкаш мекунем. барои ҳамин меҳнатҳои мо ялайки разани фаромӯш накунем ва навора падлисаш кунем. мегзарем ба панҷум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. баъдон бояд тайга аз шаҳри Душанбе аз пойтахт дар райони Синок Гипразем назди мактаби 91. якхонага квартира аст ки ранги проекти духонага дар 10 ошӯна қарор дорад. 38 квадрати метр бо свет таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис ва ремонтҳои хуб аст. ремонтҳои замонавӣ барои зиндагӣ обшем тайёр аст. райони Синок Гипразем назди мактаби 91 да срочно фурӯхта мешавад. нархи квартира 220 000 сомонӣ аст ки боз муомила мекунанд. хоб ин ҳамин рақамҳои поёнбода 987 вавилон аст кор мекунад аз соҳибашона. нархи квартира чӣ хеле гуфтам 220 000 сомонӣ 220 мега мақсад муомила мекунанд. маромад бештар маълумотҳои пурраша гирем ва дастгирӣ кардани канали моро фаромӯш накунед лайка гузоред. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ дӯстон аз территорияи Душанбе пойтахт. хоб дар Зарафшон да гуфтагӣ аст. пеши бозорча рӯ парои бозорча Зарафшон аз роҳи калон мегӯяд ҳамагии 900 метр пеши хобзаводи фармонцефт. ҳамин хел найс бо маълумотша мегирем. обшим 1.5 сотиқа мегӯяд заминш қариб ки 2 сотиқ замин 3 дар хона кардагӣ дӯстон азиз ки якта калидор, ошхона, баня, кухни, хоб ҳуҷҷатош 100% техпаспорт, сертификати замин яъне қоидавӣ ҳаста, ҳамаш давлатӣ, ҳамаш ҳаста. хоб алишам меша ба ягон квартира мегӯяд агар ки алиш боша варианти худтона пешниҳод кадом агар сумкати мегӯяд нархи хона дӯстон азиз 280 тай бо муомила дорад. хай кадом маълумотша ки нафаҳмида бошем бо худтон занг зада бештар маълумотша гирем. хона 280 тай савдо мешавад. ин ҳамин рақамҳои мақсад мегафон аст. шахсоне ки мехаред ягон вариант доред маромад дар ҳамин рақамҳо тамос гирем. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон аз шаҳри Хуҷанди Бостонӣ дар 34 микрорайон доми 4А. якхонагаи кушод аст. баъдон ки якхонагаи калон ки духонага сехонага барин мешавад дар дуюм ошӯна қарор дорад. 46 квадрати метр бо свет таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис ва евроремонт кардагӣ аст. доми новостройка уже омода евроремонт дӯстон азиз ҳамаш 100%.
خب толка мега дар WhatsApp нависед, мақсад ки рақамошон кор намекунад, толка дар WhatsApp мега занг занед ё ки дар WhatsApp занг занед. Инами рақамҳои 51. нархи квартира мега 295 тайн муомила дорад. Мақсад ки омада аввал шумо бинед мега маъқул шушид бо конкретна савдо мекунад 295. шахсоне ки мехаред маромад занг занед. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор дар деҳаи Уртабӯз, яъне ки ҷои ами хубушдае. 3 сотиқ замина бадроги 3.5 сотиқа мегад қариб. хоб ду дар хона кардагаса хонаи коробка бо семенблок амхе чизо дорад. 3 дар хона 3 ба 4 мега, якта калидор, як баня сохтмонуш, яъне ки сар мекунам ба наздикӣ намхели. хоб назди роҳи калон главина мега болои заводи Икром. ҳамин хел маълумото навистанд. нархаш падор 70 000 сомонӣ аст, бо савдо дорад. шахсоне ки бисёр аз территорияи шаҳри Ҳисор ҳам хеле хонаҳои арзон суроғ карда, надоштанд ҳам замини хушод, ҳам хонае ки бисёр нимкаласо уже тайёр аст. хай лаби роҳи главинда буда нархша 70 000 сомонӣ мега, бо савдо шуда. шебе бибинед хали семблок як десехтон. ҳастай рақамошон вавилон ҳастай кор мекунад. шахсоне ки мехарем бо занг зан маълумоти пурраша аз ёбашон гирем. мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар Шамсиддини Шоҳӣ, доми 45, квартираи 49. хоб сехонага квартира аст ки дар ҳафтум ошона қарор дорад, 51 квадрати метр. хоб об свет хай ремонтшам хуб астатон азиз. хай обши маълумотои хона камтаракай. шаҳри Кӯлоб дар Шамсиддини Шоҳӣ, доми 45, квартираи 49. нархи квартира мега 160 000 сомонӣ аст, бо муомила дорад. 160 конкретна харидор боша мегад, муомила мекунем. хоб ин ами рақамҳои мегафони ҳисобишон, шахсоне ки мехаред маромад занг занед. дӯстони азиз, шумо дам агар ҳамхай рекламаҳои квартира, замин, мошин, хона, чизе ки барои фурӯхтан боша, маромад пешкаш кунем, мо фурӯшта мегузорем. аз шумо хоҳиши ҷонӣ дорем ки лайкора гузорем ба хотири меҳнатҳои мо ва агар имконият бошад навори мо дар ҳама ҷо паблисаж кунем. мегзарем ба даҳум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар деҳаи Истиқлол, шаҳраки Ваҳдат, деҳаи Истиқлол, пеши роҳи Оҳанда. 6 сотиқ замин маҳсулат дорад ки 3 дар хона кардага. дӯстони азиз, хона проектҳои нав карда гидаш хоб се тарафаш маҳкам аст, боз якама санг, обшин хонаи нимколасоғ. шаҳри Ваҳдат, пеши роҳи Оҳан, Истиқлоли шаҳри Ваҳдат да. инам хеле проект хона қати подвал ва хонаҳои кушод пешош кати хеле навесош обшин. нархша бадрон 65 000 сомонӣ гуфтиян, бо хайхтон занг зада муомила мекунем. хоб раста рақамошон мегафон аст, маълумотош хай камтарак аст. шахсоне ки мехарем бо хутон занг зада аниқ кунед, то қа суми холи мега алиш палиш намешавад. мегзарем ба 11 квартираи фурӯшӣ. боз як квартираи фурӯшӣ арзон аст дӯстон, ки қарор дорад дар ноҳияи Фархор дар назди варзишгоҳи марказӣ гуфтага аст, соҳибҷои хуб да. ноҳияи Фархор назди варзишгоҳи марказӣ. ду хонага квартира аст ки дар дуюм ошона қарор дорад, 80 квадрати метр. об свет, ҳоҷатхона, ошхона, баня. дӯстон азиз, ремонтшам хай ремонти хуб аст, барои зиндагитон 100% мешавад. срочно мегад пул дар кор шуд. нархи квартира 125 000 сомонӣ аст ки боз конкретна муомила дорам. шахсоне дар ки аз территорияи Фархор квартира ки лозим бошад, маромад занг зад. духонага дуюм ошона 80 квадрат метр, бениҳоят кушод аст. ин ами рақамҳои мегафон шуда, маромад занг занед. ин буд навори имрӯзаи мо. То видеои оянда.